Сарчашмаи асливу усулии ривоҷу равнақ бахшидани гимнастикаи бадеӣ дар кишвари мо ин тарбия ва омодасозии ҳамин ғунчаҳои умед мебошад, ки бо такмили маҳорат ва тамринҳои сартосарӣ метавонанд дар ин риштаи варзиши олимпӣ муаррифгари давлату миллати хеш дар арсаи байналмилалӣ бигарданд. Нафароне ки таҳти роҳбарии мураббиёни кордону сертаҷрибаашон дар тамринҳои дастаҷамъии омодагӣ ба мусобиқаи ҷумҳуриявии гимнастикаи бадеӣ қарор доранд. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ аз зумраи силсила чорабиниҳои таҳти васояти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида ба ҳисоб меравад, ки дар баробари муттаҳид намудани намояндагони ин навъи варзиши зебои олимпӣ аз гӯшаву канори кишвар ва такмили маҳорати ин варзишгарони умедбахш, ҳамчунин баҳри оммавигардонии гимнастикаи бадеӣ дар ҷомеа заминаи мусоид фароҳам меорад. Ҷараён гирифтани мусобиқаи гимнастикаи бадеӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ба ҳар як варзишгару мутахассисони соҳа ва ҳар нафари масъули баргузоркунандаи ин чорабинии варзишӣ амаликунии мақсаду маромҳои хосаеро дар пеш гузошта буд. Тӯли солҳост, ки тамрин карда истодаам ва дар бисёр мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштам ва дар бисёр ҷойҳои истироҳатӣ рафтаем ва дар оянда орзу дорем, ки ба дигар давлатҳо рафта, соҳиби ҷойҳои намунавӣ гашта, парчами Тоҷикистони худро баланд бардорем. Мо ба мусобиқаи ҷумҳурӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ ба шаҳри Душанбе омадаем барои он ки ба ҷои ҷойҳои аввалро ишғол карда, боз ба шаҳри худ равем. Во-первых, привлекать как можно больше детей в городе, за пределами города, в каждых областях. На данный момент мало слишком специалистов, но мы стараемся сделать так, мы стараемся поддерживать этот вид, мы стараемся дать этому виду побольше специалистов. И обучая их, мы надеемся на дальнейшее развитие. Ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкур ҷалб намудани чунин варзишгарон ва омода намудани дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иштироки онҳо хориҷ аз кишвар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад. Пас аз тамринҳои иштирокчиёни мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва омодагиҳои ҳаматарафаи нафарони масъули баргузоркунандагони ин чорабинии хотирмон барои варзишгарон, мусобиқаи ҷумҳуриявии гимнастикаи бадеӣ бо гузашти варзишгарони дастаҳои Суғду Хатлон ба шаҳри Душанбе, суханронии роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва садо додани суруди миллӣ мавриди ифтитоҳи расмӣ қарор гирифт. Ба гуфти сардовари чорабинии варзишии мазкур, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ байни варзишгарони солҳои таваллудашон 2000-2005, ки рӯзҳои 16 ва 17 майи соли равон дар толори мактаби ҷумҳуриявии тайёрии дастаҳои мунтахаб баргузор шуда буд, тибқи тартиботҳои ҷорӣ гардидаи ин навъи варзиш роҳандозӣ шудааст. Мусобиқаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гимнастикаи бадеӣ мувофиқи қоидаҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. Мо кӯшиш ба ғарҷ медиҳем, ки ҷалби духтаронро зиёд кунем, ба гимнастикаи бадеӣ ҷалб карда, сафи духтарон ба варзиш бисёртар кунем. Дар рафти инъикоси мусобиқаи гимнастикаи бадеӣ бояд ёдоварӣ намуд, ки дар радифи варзишгарони суғдиёнаву маркази кишвар дастаи Хатлон аз зумраи иштирокчиёни фаъоли мусобиқаи мазкур ба ҳисоб рафта, минтақаи Хатлонро дар мусобиқаи ҷумҳуриявии гимнастикаи бадеӣ ҳайати 35 нафараи варзишгарон намояндагӣ намуд. Дар вилояти Хатлон сол ба сол ин намуди гимнастикаи бадеӣ рушд ёфтааст. Дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дастаи вилояти Хатлон ду даста дар ҳайати 35 нафаре иштирок доранд. Ҳарчанд ки иштироки назарраси ҳайати Хатлону Суғду Душанбе дар ин мусобиқа мояи хушнудисту фаъолияти пурсамари мутахассисони гимнастикаи бадеиро дар ин минтақаҳо ба таври махсус метавон ёдоварӣ намуд, аз ҷониби дигар Бояд тазаккур дод, ки иштирок надоштани варзишгарони ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гувоҳи он аст, ки гимнастикаи бадеӣ дар кишварамон на дар ҳамаи минтақаҳо рушд ёфтааст. Мы надеемся, что в Горно-Бадахшанской области в 2019-2020 году мы сами откроем художественную гимнастику и подготовим туда специалистов. Новобаста ба иштироки фаъолонаи дастаҳои мавҷуда дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ва рақобати созгор баҳри ишғоли мақомҳои ифтихорӣ, ин яке аз масъалаҳои муҳим ва аввалин дараҷа ин оммавигардании ин навъи варзиши олимпӣ мебошад, ки албатта дар роҳандозӣ намудани он мушкилотҳои аслиеро дар миён овардааст. В основном, единственное, в чем проблема заключается, это немного в менталитете. Неразвитость, возможно, идеи самой гимнастики, мало кто про нее знает. А родители, которые побывали в других странах, они мечтают о том, чтобы их дети участвовали на соревнованиях именно как художественные гимнастки. В нашей стране, к сожалению, еще мало кто знает, но мы очень стараемся, чтобы как можно больше народу о нас узнало. И тогда действительно будет очень много желающих и, возможно, дальнейших побед. Боиси ифтихор аст, ки намуди гимнастика, яъне гимнастикаи варзишӣ, гимнастикаи варзишӣ, гимнастикаи бадеӣ ин зебоӣ мебошад. Ногуфта намонад, ки зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст. Маҳз ҳамин намуди гимнастикаи бадеӣ мебошад, ки барои варзишгарони бонувон, махсус барои бонувон мебошад, ки барои нигоҳ доштани ҷисми солим ва рӯҳи солим ва зебоии худ мебошад. Варзишгарони умедбахши кишвар аз намуди гимнастикаи бадеӣ бо иштироки фаъолонаи хеш дар ин мусобиқот ва иҷрои талаботҳои меъёрии сабқати ҷумҳуриявӣ бо тамоми нерӯву тавон талошҳои бузург ба кор медоданд, ки дар ишғоли зинаҳои ифтихорӣ муваффақ шаванд. Баромади варзишгарони риштаи гимнастикаи бадеӣ мутобиқи тартиб бо иҷроиши машқҳои мухталифи инфиродиву гурӯҳӣ ҷараён гирифта, аз рӯи тарзу услуби хоси иҷроиши машқҳои гимнастикӣ ва натиҷагирии холҳо варзишгарони пешқадам ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ ноил гардиданд. Пас аз анҷоми барномаи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гимнастикаи бадеӣ миёни варзишгарони солҳои таваллудашон 2000-2005, чун анъана, ғолибони зинаҳои ифтихорӣ ва варзишгарони пешқадам аз ҷониби масъулони чорабинӣ бо медалу ифтихорномаҳо мукофотонида шуданд. Дар намуди иҷроиши машқҳои инфиродӣ агар шумораи нафарони ҷоизадор аз ҳамаи минтақаҳо ба чашм мерасид, вале чӣ тавре аз рафти ҷоизасупории мусобиқот маълум гардид, дар намуди иҷроиши машқҳои гурӯҳӣ тими Якачуни Суғдӣ сазовори мақоми аввал гардиду мунтахаби Хатлон дуввум шуда буд. Я так рада, что я заняла первое место. Я мечтаю, что я хочу быть лучшей гимнасткой в мире и поднять выше наш флаг. Сегодня мы участвовали на соревнованиях, и я получила первое место. Потому что этот вид спорта очень красивый, и мало того, что мы поддерживаем здоровый образ жизни, так еще мы участвуем на соревнованиях, и очень красивый вид спорта. Нуқтаи дигареро, ки ба он пас аз анҷоми иҷроиши машқҳои гимнастикӣ диққати махсус дода шуд, ин мутобиқат накардани майдончаи иҷроиши машқҳои гимнастикӣ буд мутобиқи стандартҳои тартиби баргузории мусобиқаҳо аз намуди варзиши олимпии гимнастикаи бадеӣ. Чунин қолинчаҳо умуман ба талаботҳои меъёрии баргузории мусобиқа ҷавобгӯ нестанд. Метавон гуфт, ки вобаста ба таъсири ҳаракати варзишгарон ҳангоми иҷроиши машқҳои гимнастикӣ қолинчаҳо тағйири мавқеъу андоза менамоянд, ки албатта чунин рафти кор барои варзишгарон мушкилотҳои хосаеро пеш меовард. Бино ба гуфти мутахассисони соҳа, ин масъала низ дар фурсатҳои наздиктарин роҳи ҳалли хешро пайдо хоҳад сохт. Да, действительно, покрытие наше не соответствует татами, но мы в этом году приобретаем настоящее покрытие гимнастическое, настоящий кашемир, как говорится. Оно не очень дешевое, и использовать его, как говорится, часто нельзя. Мы его не сможем стирать или мы его не сможем на тренировках использовать. Мы его сможем использовать только исключительно на соревнованиях. А это издержки, как говорится, нашего спорта, минусы. Бояд илова намуд, ки бо мақсади боло бардоштани сатҳи гимнастикаи бадеӣ дар мамлакат ва омодасозии варзишгарони муваффақи ин риштаи олимпӣ барои мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ бояд ки иштироки фаъолонаи варзишгарони мамлакатро дар сабқатҳои қорравӣ таъмин намуд. Барои рушди ин намуди варзиш мутаассифона айни ҳол дар мо мутахассисон каманд. Мо ба мутахассисон ниёз дорем. Мо кӯшиши худро ба харҷ медиҳем, ки дар оянда аввалан мутахассисонро дарёб омода намуда тайёр намоем, ки варзишгаро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат варзанд. Последний раз мы выезжали, к сожалению, 2 года тому назад в Узбекистан. Показали неплохие результаты. У нас заняли там первое место, два вторых, два третьих. Были хорошие соревнования, турнир. Но мы основываемся на выездах, собираем сборную команду. Только исключительно тогда получается сборной. Только при выездах международных мы можем сформировать сборную. И все. А остальное, самое главное, пройти чемпионаты, первенства наши, чемпионаты для получения каких-то результатов, для получения удостоверений, для получения разрядов и званий. Бо рушди соҳаи варзиши гимнастикаи бадеӣ ва комёбиҳои варзишгарони умедбахш замони парафшонии парчами моро ҳам дар сабқатҳои фароҷаҳонӣ метавон интизор шуд. Аммо хеле мушкил аст расидан ба қуллаҳои мурод, замоне ки роҳбарияти Федератсияи гимнастикаи бадеии кишвар дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок накарда, ҳатто дар ҷоизаспории ин ғунчаҳои умеди фазои варзишии кишвар чунин нафарони масъули ниҳодҳои варзишӣ ҳузур надоранд.